Салом алейкум, дӯстони азиз. Тирамоҳ фаро расид. Овозои чимчуқура бинед. Ана дӯстои азиз, ҳама каса созем тентен. Чӣ гуфтаним занҳо ва бонувони хонашин кадоме ки ҳолиам фикр дорӣ ки дар ширкати атомӣ кор кунӣ ё не, марҳамат. мо командаи нав сохтаистем, линияҳои нав сохтаистем, шумо дар кӯмак мекунем. Ҳар як наставник бояд ҳар қариб моҳ як линияҳои нав бисоза, ӯро кӯмак бикуна, ба по бихезона. Агар шумо хоҳед дар линияҳои нави мо ҳамроҳ шавед, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрана. Оиди кор маълумот доред, оиди скоро откритияшам маълумот пайдо мекунед. Офиси мо мекӯчад, центр некмаи офис ма барои худам мемонам, барои кори тозон. Ана оянда да пешравиҳои атомиро ҳатман шумо мебинед. ҳозираш да оилакора бинед, ай 500 000, ҳамагӣ 30 000 бигем налог. уқа пули вай намегирифтиян қимат. вақти шуда мора мефтана атомиро кор мекунӣ, ним пул да налог мерава. Ана марам ба наздики Россия рафта, ним пулома снимат карда, ним видео да шумо да нишон месем. Леки ай ҳозир шумо метавонед хати мо ҳамроҳ шавед ва кор кунед. Кор беҳад осон ай. Харидаш ҳами 200 сомон да 6 моҳе. сиҳсуми намеғалтатона. Так што биёед ҳамроҳ кор кунем. Рақамом да бинависед, оиди кор мефаҳмонамтон. иҷода дӯстои азиз, мо абед омадем. қати як дӯстам суҳбат кардем сари як пиёла чой, як коса авқот. беҳтарин суҳбат буд. Як ҷои хуб ташиштем, чахчах кардем. баъд биромадем берун шам ҷои зурубда, вале мара шумода нишон метавонам. иҷа ма вообще наомадам, гарчанде дар центра иҷа. дӯстои азиз, ин иҷа омадем. ҳамҷада будем. дарахтои бирёзада иҷа. ин бина ҳамҷада неюна уҷодам аста. ба ина иҷада ина хеле надписи ҳамаи ва яко шами душанбе шаҳро ноҳияҳо. ини ишави анами лигустрачхе пеш бисёр буд. бадахшон хуҷанд ҳама дунё. короче и парк ма якум бор омадам. ну подземный хочешь буша? Просто ҷои шитанака. вот так. Шта площадкаи детский дошта. ини иҷашта гулу гулзори беҳад хушрӯ. духтараку омадам офис. спокойно. я хонада вообще кор карда намешавад. духтаро шумо представить мекунед. иҷодам спокойствие ба ҳазор корда мекунем. и дута заказ Европа меравам. сразу ду набор заказ кардагай. ва иҷодам ма духтаро шита навистаистам. мехом видео уроки атомӣ сартиём барои одамои худам. ами барои чӣ мегӯяд структураи худам. ба забони тоҷикӣ штоб осон шавашон фаҳмидан, донистан. ана баъд абзори ҳами бороро як бор кунам. аки успед намекунам, албетта устояма бояд ягон чӣ бигирам бидавам. баъд я берам нали билет дорам, меравам. инам хеле серкорӣ. тамошобино, ма биромадам, обед шуд. то намози ҷума рафтам хонада расм мо усто дорем ку. хем бурдастам. духтаро бовар мекунед якта не дута не се кас ба фикрам, ё ду ё се кас хато накунам. хем истифода бурда берем нашидиян дар группаи кори мо, дар группаи атоми агент. анака мо қахрсанд майтани баё ке соқ саломат таваллуд кунам. чанд каси дигаам хем барои ки беремина шавем мегирем меган. ки ман намедонам ин барои чӣ ёрдам мекуна. тоза мекуна организма, чико мекуна, ягон витамин намерасидагишона барқарор мекуна. ҳозир як каси дигаам барои ами заказ ба як каси дига расия постоянно ама чӣ мехара. ма беременашам гуфт я мошин мехарам. рамоналиро гуфтам хапки одам беременашам мошин. рамонали эхтома ҳар рӯз дуо мекунам туда мошин хара ҷони ман халос. чанд бора беремена шуда ё не? гуфтам намедонам чӯта алоқа набиромадиста. хай ки худо бошида боша. ана ин одам ака хеши мо озу гирифтаиста кунем хема. ира ман ба худам мефаҳмам да. ку фоида мекуна ва ё да ё не. духтарако рафтам ай чӣ ош гирифтам. оши ҳазрат, оши афғонӣ, намилалида гирифтам. тайёрак ҷон халос ай авқот кунӣ рост хона бурдам. хай хӯрдан
сразу баҷбай уже борон сар шуд, тирамоҳ сар шуд. Дӯстои азиз, борони тирамоҳӣ сар шуд. Ман омадам устода оша овардам, хурд ва борон. Чақар ми гули хушрӯа. Ира ҳеварам худаш дахарида буд ба фикрам. Ба хонаи мо омадам, ҷамон рамонали резка шинондакша сета буд. Яке бояд Калхозобод мерафт. Вале душанбе Фирдавсӣ омад. Духтаракои азиз, бисёриҳо мара гуфтестиянд ки апай хусият, шумо куҷора ремон кардесте? Мо кафелора нишон додем. Хо хитой бозора. Не ҳоли мо хитой бозора нарасидем духтаро. Замбур. Мо хитой бозора ҳози ҳол бояд ҳамин чизоша кунем. Ами кухни пештарам буд ку. Ҳамин кухни пештарара мо ремон кардестем. Чихе бугу ҳар дафъа ҳар хел мефоратада. Вақте ки омада будам хел форатадагма кухни кушод вай оз бо таҷик келен мара заразит кардеста. Ак ба вай намебурай кухнима. Неки мебинум вай иқа хушрӯ ремон, иқа фасон. Короче ман ҳоз фақат полша кардам. Абоиша мечаспонем. Баъд насиб боша, бояд насиб мебелша. Ҳама техникаош ай сар мекунем. Он чизи гирифта будам, аввал ҳавас кардам. Он плитаи сафедимиш, газинимиш, тари плитаге. Ам плитаи сафеди гирифта будам. Духовкарам дошт. Вообще сифаташ намештанӣ буд, эронӣ буд. Як бор ам духовкаша ҳӯй када равшан майда набуда. Бо ам лист нем даҳан шакл даҳана шишта буд. Тамом вай дига даҳани вай маҳкам нашид хушрӯ. Ам хе дига ман вай истифодаам бигем набурдам. Ҳозир ман чӣ мехоҳам духовкаи нав. Аввал на ҳоли вай хардам дар кор ва плитара болош ҳамин сенсорни нав ҳамҷода витишка ҳамин се чиза харидам дар кор. Дӯстои азиз, рамонали хай биёя пул биёрай. Ман аввал партия рафт. Дуюм партияша ҳоли надидем пулша. Насиб чизоша мехарам, бо нишон метем. Оста оста кухнира обновит кардестем. Баъд бо планае ки ҷой холӣ дошт ки уҷара калидор мекунам, гардероб мекунам. Барои ки мо ҳашт касе бовар кунем шифонеро дар ҷои либосмонӣ нест. Ҳама чием шифонера мекушад ки шӯ мереза. Обувмонак дар ҷои обувмонӣ нест. Ба ҳамин хулоса омадам ки 6 метра шифонер мекунам. Яса ҳамин либосои лишишона дафт мекунам да. Плано бисёр ай, неки барои ҳамаи плано пул дар кора оста оста кардестем шона. Даходо рамонали бояд чӣ мехаре? Бо мирава бо мия бояд чӣ мехарем? Намхали. Хулоса намхали дӯстои азиз, намхали планои, намхали коро рафтестай. Духтарако, бисёриёт гуфте худдай чӣ истифода мебарӣ? Ман ин набор истифода мебарам. Чанд бор машмора гуфтагем рекламаоша, масавали роликоша мемонам. Беҳад чизи зурай. Худам оз ман ҳамин офисда дорум в наличии, метавонем ки ай худам бихаре нигоҳ кунем. Крем барои доға нест кардан духтаро. Ва на ин гуна капсула эссенсе лифтинг эффект метиҳай нами дидесе чизоша дар дурунш вақте ки дар рӯ тонкадаем рако нами капсула чохчон ол мешаванд. Беҳад чиз маду маъқул шуд. Ай ман уже ами 3 час 1 час мондаги ай. Неки ман ҳол бо худам да мегирам. Очень довольна. Бисёр бада маҳсулоти маъқул шуд. Оз бо ман массажи рӯ мекунам кам-камак. Ҳол ба шумо даҷи шовитё. И крема мекунам, креми шабона, ку ба сразу ам массажа мекунам. Зур, чизи зурай, беҳад зур. Заказ кардани боше худам да бинависен. Офисда фурӯшӣ дорум. Аи ман зиёд заказ кардам. Зимистон мешта аи намеомадай бо духтаро барои ки ҳол мемонам да амҷа нависаги периоди ай 20 октябр то баҳорам мо дига хеле бор мега роӣ намекунем барои ки зимни период ай бирёзовая вода, оби бирёза чӣ қадар қиматай. Неки қимат нест, ин набор 350 сомон ай. Барои ҳамин зимистон роӣ намекардиан ай Корея Россия.